бародари азиз, нигоҳ кунед, шерои нар, бародаро, апаву хоҳаро, нигоҳ кунед, шумо да чӣ дар кор айфон дига. Мо барои шумо роҳи айфона ёфтем. Нигоҳ кунед бародарҷоно, ранги айфона, ҳамин телефоне ки шумо дидестенаш, ранги айфона, айфон ягон майда камбудӣ надорад. Просто аки хай номаш дигар сай, хай фирмашай да. Бародаро нигоҳ кунед, кайф мекунед. шерои нар, кайф медонен барои чӣ буго? Барои ки нимин логои ҷура бародаро бизанен, бибинен чанд сумай, баъд мода занг бизанен. ина телефон 8000 бародарҷон, дастафкаш бепул. худ ту Бангладеш мегӯй, намедонам куҷое ки мегӯй ку бепул. мефаҳмем бародаро? ана медонен хубиш дар чия бародаро? ман худам ҳайрону, ман намедонам ки ин чӣ бо хубӣ дора. аки нигоҳ кунем, хай мара мегӯян ки гап зан, мо фақат гапзан метонем. нигоҳ кунем бародаро, я наушники дига падарка ҳай, диден? Я наушники дига. кстати, фаромӯш накунем ки бародарои азиз, дар дуруни телефон чухолшай, зарядякшай бо я стеклои дига падарка ҳай. фаромӯш накунем бародарҷоно. ана бо медонем бо чӣ хубӣ дора бародарҷоно. ман ҳамин шуморо амира бугум, нигоҳ кунед, шерои нар, духи легендарни ира як братани мо ихтироъ кардагиай. ба ҳамин хотир бародарои азиз, телефон, анаи наушника ки мебинен, ин наушник кавкав хандам гирза, ба хотири ки аз инҷо саг омад, кавкав ғамон дод. нигоҳ кунем, анамиё ҳамашон барои шумо падаркам бародаро. любой ҷое ки меген, шумо буген, мо барои шуморо дастафка мекунем. худо нигаҳбонтон. номро да занг бизанед. ман рафтам.